Ана. Дидӣ? Ма ту. Ана ин сатличана ки ира мумкин бозӣ кунад. Ҳо, аввали дуруда чӣ кунем? Дӯстони азиз, ира бинен аҷоибо. Ҳамаш айёри ҳами халқи. Ина мошалло, Худованд қабул кунад. И ба ҳамо дастгирии ҳамо бародарой. Ай берун мебинӣ, мегӯӣ и та чӣ кӯча. Ке? Ана. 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 Пешталон бигира, якта хонаи калон кунад, як тарафша ҳамом кунад барои кӯдака азиз накашад. Аиси мегӯяд треза монем. И ами раҳ ису хоҷа зимин. Дастиш ин нигоҳ куда. А ира. Раҳим Продакшн. Салом арз мекунам ба кулли тамошобинони доимии сомонаи Раҳим Продакшн, ба кулли он нафароне ки ин лаҳза навори навбатӣ моро тамошо кардед. Дӯстони азиз, ин лаҳза мо қарор дорем дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Ҷавонӣ. Дар ноҳияи Хуросони деҳаи Ҷавонӣ ба дидорбинии акай Аҳлиддин омем. Додарчаи азизе ки нафарони бисёр он шахси бузургро мешиносанд, поша мошин задагӣ буд, мо бридем. Имрӯз ба дидорбинии анам бародар омадем. Мехоҳем аз зиндагии шахсии анамо додарчаи азиз ҳар яки шуморо огаҳ кунем ва бинем ки дар кадом сатҳи зиндагӣ зиндагии додармон пеш меравад. Дӯстони азиз, якта тӯҳфа гирифтагием, то охир тамошо кунем. Мерем, метем ва ҳамроҳ кам суҳбат мекунем. Беҳтарин кор мешавад, дорам. Фақат моро ҳамсафар бошен. Рафтем, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, хонаи Аҳлиддиншон дар расидем. Ина манзили зисти Аҳлиддин. Ана Аҳлиддина, би Аҳлиддина. Шефа нигоҳ кунед, шиш дар инҷо. Биё, биё Рафиҷон, нарзи бачам, сӯзи. Инҷи. Аҳлиддинҷон. Салом. Нарзи дига сӯзи. Сӯзи нафаҷон. Хубе, саломатӣ, хуб. Меша, меша, худо. Занг мезанам, занг, ин телефон дар куҷое? Ма то шумо фаромӯш кардаге. Хирган рафтага, ӯ телефонаш чӣ хеле шидаге ки ҳама территория қабул намекунад. Инҷа чӣ рафта? Чӣ рафта? Иншаалло ки пешравӣ сар шуда. Биё хона, биё. Хонаро тамошо кун. Боз хонаро тамошо мекунӣ, боз ман ин сюрприз дорам. Ҳа? Марҳаба. Хайрат ке бо телефонда. Аҳлиддинҷон, ана дидӣ? Ҳамаро фаҳмид. Дидӣ? Хеле бозиро мефаҳма хайр. Ана дидӣ? Ма ту. Ана ин сатличана ки ира мумкин бозӣ кунад. Ҳо, аввали дуруда чӣ кунем ба бозӣ кунем. Биё нарзи бачам, сӯзи. Саломатӣ, хуб, ҳаматӣ. Ана ира ки мумкин бикунад. Ӯ қатиё ҳамаша ҷанҷол дорум. Биё. Меша, раҳмат калон. Ана ин фоида ки. Мақбул шида? Ана як сар формаҷи, формаҷи бринҷа рафта. Размераш боша мешида бошад. Майда, калонай? Ча? Мешавад бак. Мешава, аҷоиб буд. Ту биё як пушоли меша. Аҳлиддинҷон, ке буни ки гизаи? Ана. Ида тайёра, и омӯхта шуда. Пӯшида, пӯшида тайёра омӯхта шуда. Ира барои пенсияш давада будам. Барои пенсияш? Ис саҳар рафтам. Ана. Аҳлиддинҷона шеф карди. Ана, и палои ҳада кадам шуд. Аки нията мекашам. Ката тамоша ё камтар. Меям пӯшонданаш ба дасташ ана биё бизаш. Камтар эб намекунад барам. Ҳама айбша мебинанд. Ҳеч намекунад. Мо нехел месем набинам. Айбша мебинанд. Дасташ дард мекунад? Баъд духтур набуд бена? Не соза. Соза не ки я ишон та я праве. Иҷа шайда баром. Чи чи чи. Ҷон ҷон ҷон. Оле ира ду та сура шад. Та чи кюча? Ке? Ана. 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 Ина дӯстони азиз, ба зиёрати бародари азиз, додарчаи азизмон омадем. Ана нигоҳ алдем. Ба зиёрати омадем, дига бозичиҳоша бозӣ накард, ана миш маъқул шид. Ана. Ина ихир кард. Нигоҳ, айҷаш бихаб. Ина. Ма. Ба зиёрати шумо мебина, иншааллоҳ ки беҳтаринай почаш, масъала пенсаш очаш туғри кин рафт, на оча? Барои оча, ба номи очаш хидм туғри кардестим, бабадоша хидм кардестим. И биромада натонай хона. И гудака чӣ мепартои? Вале ирз о рафтан ман шитагим. Иҷа дар нигоҳ бинед, а? Ин ду кас дига омадага шитагим. И курпача мурпачаи навиш кардесен, шебен пебен? Ҳама хонаҳоша ремонт кардем. Дуруни хонаҳош дигар чӣ? О, биё бирем нишон битам. Рафтем. Биё рафтем нишон. Биё анам хел. Анаку дӯстони азиз, навори пешинаро дида будем. Боз мебинем тағйирот ҳаст ягон чиз ё не. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Чӣ мораш? Ана. Ина. Ана. Дӯстони азиз, ира бинен аҷоибо. Ҳамаш айёри ҳами халқи. Ина мошаллоҳ, Худованд қабул кунад. И ба ҳамо дастгирии ҳамо бародарой. Ай берун мебинӣ, мегӯӣ и хона ягон намуд хушрӯ нест. Ай дурун мебинӣ. Хонае ки иҷа Аҳлиддинҷон хоб буд, якум наворе ки мо гирифтагим. Камера карда будем ҳамин ҷо. Ина дидем. Аллакай ремон рафтесай. Масъалаи берунашам иншааллоҳ мекунем. Хай, масъала берунаш камтар вале метошлист. Иншааллоҳ бо бародаро дастгирӣ мекунанд, иншааллоҳ боварӣ дорам. Хела хела беҳбудӣ ҳастанд иншааллоҳ. Баъд шикршам бигирем, мегум айсар нав чӣ кунем? Болоша шикра? О, шикрш кунам. Агар илоҷ боша аи тараф мегум як хона барои Аҳлиддина бикунем, мегум терезаш аи симонем. Айсини раҳ тамошо карда? О, барои Аҳлиддина чизе кардем, барои ҳамё кардесем. Аҳлиддин дига барои кӯчаш гиря намекуна, ҳа? Не, не, не. Барои кӯчаш хонаи 6 метра кунем, мегум калон. Ин ҳамиҷода бикунем, мегум. Намехел бикунем. Ҳар пешталон бигира, якта хонаи калон кунад, як тарафша ҳамом кунад барои кӯдака азиз накашад. Аиси мегӯяд тереза монем. И ами раҳ исо хоҷа зимини ҳамё. Ай ҳамё. Ира исо бо маҳалла ё ягон хона тоқа? Не хона. А, мерава то уҷора? Хай иҷа ҳамаш нав обод ай бача. И замино мешина, хонаро бечора ариш мекуна. Ҳар сол хона ариш мекуна. А, замин меша. Истеш дига к пушта. О, ки пушта. Лекин шамолаш погодаш шурӯъ буда, ҳа? Аҷиб буд. Иҷа ман меом касал дорум, худ давление дорум, иҷа меброем, доруро фаромӯш мекунем. Аҷоиб буд. Очаҷон, боварӣ доштӣ ки янам мардуми ғариб анам қадар бародаро даст? Ман ай мардуми ҳамаи Тоҷикистон беҳад хурсандам, беҳад. Бовар мекун, о дидам шаш қатор мерезам. Ай хубиш, якум сабаб ту, баъд инами халқ, ман ҳамаш минадорум. Иншааллоҳ мешава. Иём кадеста накун. Мо ноумед намешавем, Худо насиб карда бошад. И гапи михел гапаи 99% тоҷикистониё ёрдам кард. Ман раҳмат мегӯм. 1% ай берин омад. Ай тоҷико ман минадорум. Тоҷикои хумон. Тоҷик мардум, иха тоҷике ки моро дастгирӣ карда, ҳамун 99% қариб дар Федератсияи Россия. Ҳамун бародарони тоҷикӣ нигоҳ кунем ки ин қадар дилсӯз шудан, ин қадар дастгирӣ кардан, минадорем фақат. Ман худам узбек забонам, не ки ман ҳамин фарзанди Тоҷикистонам. Нағз мебинем Тоҷикистони худро. Чӣ хел бошад? Ҳамин гуфти чӣ ки шоиро хасша, хошакша, хорша, ҳамаш барои ман азиза, фарзандош ай ҳама азиза. Ман хурсандам, ай ҳамаш хурсандам. Мо мардуми узбек, тоҷик, новобаста кадом миллате бошем набошем, мо дар Тоҷикистон зиндагӣ кардем, тоҷикем. Мақсад нону намаки Тоҷикистона, ватани мо Тоҷикистона. Хай ягон гап монда, ягон хато бошад, хай бифаҳманд ки ман узбек забон не ки узбеки Тоҷикистонам. Иншааллоҳ, на иншааллоҳ. Як дуо шумо метавонед, чаҷон, илоҳи. Илоҳи омин, Худо парвардигор, раҳи дур будагора. Каси даст расондаи мода ёрдам када ило парвар то дунё беста беста ягон хори зорира набина ҳеҷ ка ай худо таоло ай меҳриш канда нашавад худо меҳрибон шавад ҳамеша рӯзои хоб ёри шавад. Аллоҳу акбар. Эй саломат. Бисёр хусанд. Исами аллохунао чиёша? О, аллохунош иёш. И ош пасайни ми ҳамиш хуб кун. Ягон ягон вақт ман мешавам ки ош ҳаста. Зуна чиё ҳам болодай ай о танқисӣ надора на? Кама как ой и саҳар ма ита омада мегум ҳама о ҳамаш хонаи ҳам меоя. Иам ризқ охи. Я ризқ. Хай иншааллоҳ. О хай ина шикафош ки кӯҳна буд ирам краска задан. Ина як чизи дига я ман трахагине бишон ки хай бачам беша нишон бикунам. Аки ям шушам чия дастиш сура ин нигоҳ куда. А ира ина ҳо худаш карда я? А худаш карда аки ҷаноб. Ина ҷуро ина так махта мекунед дуздону медруя. Изих шава мебарем раҳ мебарем ҳарсу мебарем. Ина бо намефаҳм хеле мекардастку. Шаво ба ҳазор хоб мераванд дигар гиря. Нағз нағз 100 бор беҳай ҷониш халос шуда ай дард. Тупчаш соз кардай ку кандай гирифта она ҳавза. И ами ғалтида. Аҳдинҷон ҳозир ҳозир ҳаем кунем. Ҳозир ҷон ҳозир ҳозир ҳаем кунем дига. Ҳо не ира мега ира соз карда. А ира ана ана и диди маъқулш даем қа чиз карда. Диди нигоҳ нигоҳ ҳар ранга мешавад. Ира Абдулло харида буд. И калискара? Хайна дӯстони азиз, ҳазор омад ба ҳар яки шумо барои дастгиритон, барои суханони нектон. Иншаалло ки Худованд дар номаи амали ҳар яки мо шумои хубиёмона сабт мекунад. Худо нигаҳбон то барномаи оянда.